ассалому алайкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Арзон ТЖ. Ман ҳастам бо шумо Мирзои Фирӯз. Рақамҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед, дар ин рақамҳо дар WhatsApp, Viber мошинҳои фурӯшии худро равон кунед. Марҳамат, навори имрӯзаро тамошо кунед, подписатсия кунед, лайк гузоред ва ҳатман дар комментария фикрҳоятонро нависед. Курси имрӯза бародаро 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонӣ. мегзарем ба якум мошини фурӯшимон бародаро, Mercedes Sechka, соли бароишаш соли 1994, сӯзишвории газ, бензин, объем мотор 2 литр, коробка передач механик, ҳуҷҷат надора бародаро. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 38000 сомон гуфта истодааст, 243000 рубли русӣ мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро гиред. мегузарем ба мошини навбатӣ Samsung SM7, соли бароишаш соли 2008, сӯзишворӣ фақат бензин, объем мотор 2.4 литр, коробка передач автоматика, монитор, задни камера, кондитсионер дорад. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархша 65000 сомони тоҷикӣ гуфтестай, ба рубли русӣ 416000 рубли русӣ мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. сеюм мошини фурӯшимон Mercedes Elegant, соли бароишаш соли 1998 ки сӯзишвориш дизелай, объем мотораш 2 литрай, коробка передач механикай, кондитсионер дора. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 60000 сомонӣ гуфтаестай, 384000 рубли русӣ мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. мегузарем ба мошини навбатӣ Opel Astra G, соли бароишаш соли 1999, объем мотор 1.6 простоя, сӯзишворӣ газ, бензина, коробка передач бародаро механика, ҳуҷҷат надора. нархша 40000 сомон гуфтастанд, 260000 рубли русӣ мешавад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро гиред. дӯстони азиз, дар канал подписатсия кунед ва дар наворо лайк гузоштанро фаромӯш накунед. мошини навбатимон бародаро ВАЗ 2107, соли бароишаш соли 2004, сӯзишвориш газ, бензина, 1 сола, ҳуҷҷат дора, коробкаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи ғончи деҳаи Басманда. 11000 сомонӣ гуфтастай, ба рубли русӣ 70000 рубли русӣ мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. дар WhatsApp нависед бародаро. маълумоти бештарро боз аз худи соҳиби мошин гиред. бародаро марк Д, бисёр мепарсидем, солаш 1997 аст, моторш Д, газ, бензин, сӯзишвориш, нархш 20000. ҳуҷҷат чанд ака? 1 сола ҳуҷҷат дорад. зарош маҳкам аст. 4 та электропакет дорад. коробкаш автомат. салони пахоз. ин аз худаш чанд та мегарда ака? یک 80 تا میگردم بردارم بعد
918 82 32 номеро тамом ака? номеро тамом? марҳамат занг занед бародаро савдо кунед. бародаро Opel Vectra 95 сол. Як 6 простой мотор, як сола уҷа дора, газ бензина. Чорта балон нав дора, нархш 28000 савдо мешава бо як сола уҷа. Ози. Ismi salon şu. Salon çiğol. Look. Коробкаш механик дай. 297,000 пробег. Мотор 6 простой. Номеро то нафтад мегим? 985 25 20 55. Lada Priora бародаро 2008 сол, мотор як 7-16 клапанай. Сузишвориш газ бензинай. Салон. Дарош электрони, коробка механик, монитор, задний камера дор. Состояние пеш бародаро. $30,000 гуфта се савдо мешава бо нархш бародаро. 30,000 ака? Уҷа тайновка чанд хақфи? Як сола уҷа тайновка дора 987 24 24 00. Задни камерам дора.